салом дӯстони гиромӣ, дарси шашум аст аз силсила дарсҳои забони англисӣ аз китоби New Grammar Time 1 ва ҳамаи шуморо хушомадед мегӯем ба канали Дунёи забонҳо ва аз ҳамаи шумо ташаккур мекунем, ки дарсҳои моро пайгирӣ доред ва тамошо мекунед. дар дарси гузашта дар бораи ҷонишинҳои ишоратӣ demonstrative pronouns шумораи танҳоро гирифта будем ва дар ин дарс бошад дар бораи ҷонишинҳои ишоратӣ шумораи ҷамъ суҳбат хоҳем кард. хуб, агар расми якумро нигоҳ кунед, these are pandas here, яъне these инҳо, яъне these инҳо, those онҳо, барои наздик, барои дур. аммо ҳарду шумораи ҷамъ ҳастанд. These are pandas here, инҳо пандаҳо ҳастанд дар ин ҷо. хоб, those are bears over there, яъне онҳо хирсҳо ҳастанд онҷо, ё онҷо хирсҳо ҳастанд. расми се, these are chimps and those are gorillas, яъне инҳо chimps ҳастанд, яъне chimps яъне як намуд маймун, яъне як навъи маймун, ва those are gorillas ва онҳо як навъи дигари маймунҳо ҳастанд. Yes, all right, Corky. дар ҷавоб Зоя мегӯяд бале, яъне all right яъне дуруст, дуруст аст Corky. These are sandwiches and those are burgers over there, яъне ин ҷо сандвичҳо ҳастанд, инҳо сандвичҳо ҳастанд ва онҳо баргер ҳастанд, яъне сандвич як навъи хӯрок ва баргер низ як навъи хӯрок. Be quiet, Corky, яъне мегӯяд хомӯш бош Corky, яъне сокит бош. хоб, дар ин ҷо Corky тибқи ҳарвақтаина қоидаро пешниҳод мекунад. This, these, яъне барои наздик. ва singular гуфта шумораи танҳо, plural шумораи ҷамъ. барои шумораи танҳо this is a panda, ин панда аст. барои шумораи ҷамъ these are pandas, инҳо пандаҳо ҳастанд. ва барои дур, ишораи дур that ва those. дар ин ҷо хато шудааст. дар ин ҷо those аст, чило ки дар ин ҷо навиштааст those. That is a bear, яъне ин хирс аст. Those are a bears, онҳо яъне хирсҳо ҳастанд. хоб, дар ин ҷо тамринҳо ҳастанд. тамринҳоро шумо худ мустақилона кор кунед, то ки хубтар забонро аз худ намоед. масалан, дар ҳар як тамрин якто дутояшро худаш кор кардааст. боқимондаро шумо кор кунед. хоб, ягон калимаи нав бошад, агар калимаҳои навро мехонем, тарҷума мекунем ва ягон ҷой нофаҳмо шуд, метавонед дар зери ин видео нависед. хоб, look, ask and answer, take turns, яъне бингар, саволу ҷавоб кунед. Take turns яъне навбатро иваз кардан, яъне навбат ба навбат. дар рақами якум дуюмро яъне худ кор кардааст, яъне green birds, яъне паррандаҳои сабз. Are these green birds, яъне оё инҳо паррандаҳои сабз ҳастанд? дар ҷавоб yes, they are, бале онҳо ҳастанд. аммо дар бораи расми ду is this a frog, оё ин қурбоқа аст? No, it isn't, it's an iguana. на, вай нест, вай игуана аст. Игуана як намуд
کایلاس گویم یک نمود سوسمور ترجمهش سوسمور میشود. یعنی با همین درس امروزه رو به پایان میرسانیم. این بود درس ششم از کتاب New Grammar Time 1. تا درس های نوبتی، خدا حافظ.